منم داراترین آدم، وطن دارم وطن دارم، کمی خود را نگویم کم، وطن دارم وطن دارم. منم داراترین آدم، وطن دارم وطن دارم، کمی خود را نگویم کم، وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم. ننالم از گران باری، نپرسم از کسی یاری، نگیرم قامتم را خم، وطن دارم وطن دارم. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Имрӯз хостам камтара гуломо ба шумо нишон диҳам. Гулома аллакай ҳамаш хел хушрӯ калон шудагиам. Ин гулома бинен чӣ хел ису гули калон мекунад. Гулое ки пеш кардагӣ ва ё меғалтад ай сар бо гул карда истодаанд. Ин гули дигари ма бинем намедонам навдаш ё ки боди ки бад вақте ки ора кардагӣ вай гул карда фалтида шикаста. Ин гулам ҳар рӯз амихело шукуфта хушрӯ мешавад. Бод бинем болошта бо амихел ғорои гулаш ҳаст. Чӣ хел гум ҳамун гулош ҳаст. Хай ҳар рӯз шукуфта хушрӯ мешавад. Рӯзи ман беҳад гуло наст мебинам. Духтарои наи тубикое ки ман харидагӣ будам аллакай гулома иваз кардам. Беҳад ба ман маъқул шуд ҳамин тубико. Чӣ хел гум сафед мувофиқи ҳамин вай шуд. Бинен чӣ хел борони сахт задай. Аллакай инҷа пури об шудай, пеши хонаи мо пури об шудай. Вақте ки борон занад ҳамин хел мешавад. Имрӯз берун баромаданӣ будем, кӯдакҳоя камтар прогулка бурданӣ будам. Рости беҳад борон сахт. Акун намедонам, агар ки борон бас кунад кӯдакҳоро баъд берун мебарам. духтаро боз як чиз дига мехоҳам нишон диҳам. Инои аз Тоҷикистон равон кардагӣ будам ба мо. Хостам нишон диҳам. Фаромӯш кардам. Амихел апам анамихел чинои миксе роӣ кардан. Чӣ хел нағз. Якта барои мана, якта ба хоҳарама. Бо яктаи дига делала амихел хуштаманам роӣ кардам. Бо апама гуфта будам ки дутои дига гиред. Амихел якта ба худама, якта ба хоҳарама. Ини худама истифода бурдам. Ин миксер ручной ай хоҳарам. Имрӯз бо хостам закази фаберликам нишон диҳам. Бегони шавҳарам овардагӣ буданд. Нав кушода ба шумо нишон медиҳам. Баъд роӣ мекунам. Ино аз як клиентам ҳастанд заказош. Ино фақат духи заказ кардан. Анамин духи сафед 499 ё 399. Ино 249 рубли. Дуто гирифтан. Дуто духи гирифтан аз ҳамин. Агар ки сето гири ҳар якташ 199 рубл мешад. Анаи фиолетви бошад 1499 рубл. Беҳад буш хушрӯ. Баъзе вақто қимат мешад 2000 мешад, баъзе вақто 1499 рубл мешад. Хостем шумо ки ба нархош гӯям, амихел нарх дорад. Агар ки як дона гиред аз ҳамин вай духи чой майда 15 миллиграмма ҳар якташ 329 рубли мешад. Духтаро касоне ки хоҳишманди кор кардан ҳамроҳи мо дошта бошед. биёед занҳои хонашин бекор нашинем, хонадаву ҳамроҳи мо кор кунем. ҳам пул ба даст мебиёред, ҳам барои худатон заказ мекунед бо нархҳои арзон. беҳад сифатҳои наз дорад. ҳатман ба шумо писанд меояд. як бор ба худатон заказ кунед, ба хиёлам бениҳоят маъқул мешад. боз мехоҳед ки дубора заказ кунед барои худатона. анамин хел дӯстонам хоҳишмандо бошад, ман номерома мемонам дар таги комментария нависен. ҳатман ба шумо ҷавоб медиҳам. хуш реакак мефаҳмонам то чени мефаҳмидагима. имрӯз камтарак покупка кардем барои кӯдака. ман амихел памперс мепӯшонам. ҳозирам бошад размери 4 мепӯшад. боз амихел сок пюре, боз пюре амихел гирифтам. кӯдак иштиён надорад, аппетит надорад. гуфтам хатяби ҳаминоя хӯраду аппетит пайдо кунад, ё ки ҳаминоям хӯраду шикамаша сер кунад. бештар ман котлет, гӯшти мурға жарид мекунам. анамихел чизо кӯдак мехӯрад, вапше дига ҳичи намехӯрад. барои ман ҳамин хел чизо гуфтам гирам, шояд ба ҳамино ҳам аппетиташ кушода шаваду ҳам. боз якта намихел барои разведка гирифтам. бача хулиган шудагиай, барои ҳамин хел чизоя мондан дар кор. якта ҳамин хел бутулкаи обхӯра гирифтам. аллакай бачаи ман 2 солаву 1 моҳ ҳастай.
аку ино аз 6 моҳа плюс 6 моҳ боло гуфтагиану хай ҳамина мешад. Фарқаш чӣ кудакда бози анамин сока гирифтам. Особина сокое ки ҳамин хасоратакҳои вай дошта бошад бачаама беҳад наз мебинад. Боз анамин хел тубикако харидам барои гулама. Як донаи ина бошад 77 рубл харидам аз магазини Fix Price духтаро. Ман инҷоша буридам, чтобы чен ҳамин холодильник шавад гуфта. Инҷоша буридам, скотч кардам. Набинен чена ки холодильник шуд. Удобни да, михел коробкаи худаш кати монда. ҳамроҳи кӯдако тамошо омадем. Баъд як пеши подписчикум омадистам, бояд ва ёда регистратсия ётиям. Бисёр хоҳиш кардан ки биёен регистратсия ётиед мада. Ман ки Тоҷикистон ки рафтам, баъд ман худам регистратсия кунам. Барои ҳамин имрӯз мебиёем гуфтан ҳозир рафтестем. Аку подписчик биёяду баъдан вояда ётиям камтар ҳамроҳ шишта суҳбат мекунем, кӯдако бозӣ мекунанд, баъдан хона мерем. Ҳамихел дӯстонам ҳамроҳи мо бошед. Боз агар дар бораи фаберлик фаҳмидан хоҳед нависен. Ман чӣ хел кор кардан дар кор, чӣ хел регистратсия кардан дар кор, ҳамашро ба шумо мефаҳмонам иншаалло. Омадем камтар чизои детский доштиям барои бозии кӯдако. Кани рафта кӯдако ягомташ дашинанд то вая омадана беҳад чизои нағз. ҳамин хел чизо бисёртар шавад дар ҷои мо боз нағзтар мешавад. Кӯдако бозӣ мекунанд. мо инҷа зимистон меомадем, кӯдако канки бозӣ мекарданд. Аллакай бинен инҷа бо стадион барои вай шуда баскетбол шудагиай. мамаҷон мехоҳад ки дар ҳамин мошинчо ягом дашта шинам. инҷа барои хай кӯдакои калонтар, агар кӯдако хоҳанд дар ҳамҷа шина камтарак бозӣ кунанд.